духонагае мегуфтед ки ҳама хонаҳояш ва кухнишам треза дошта бошад, нархашам арзон бошад, ина марҳамат варианти беҳтарин барои шумо. аз ин тараф марказ ва бозори ноҳияи рӯдакӣ, дар ин ҷо маркази саломатии ноҳияи рӯдакӣ ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат худи маҷмӯа ва бинои истиқоматӣ. ин ҷо даромадгоҳи хона, прихожа, роҳрав, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. дар бино отопления ҳаст дӯстони азиз, катёл кардагиан дар ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ трубаи отоплениям шумо метавонед дар ин навор бинед. барқ, канализатсия ва лифто ҳамаш часпондагӣ ва гузарондагӣ мебошад. нархи хонаҳамагӣ 370 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. дом тиҷе, рекламаи босифат ва натиҷаовар.